Ассалому алайкум ҳамватонда. Як лайк, ассалому алайкум ҳамватонда табрик. Ҳозир одам бисёртар шад календари рӯзе нишон медиҳам. Салом. Ассалому алайкум. Тояқта гифти даром. Не, магазин ку? Ана рӯғано арзон 63 сомон. Раҳмат, шукри Худованд, мана мероса як шумо ба нишонтиям гуфтам. Шахс шавад гӯйтон шахс состе. Қариб шумоям ғалтиди. Як мероса шумо ба нишонтиям гуфтам. Анакун нақш шудаги. Камтар рӯи сарош ба рафтам, он ба шахс шудаги буд. Ассалому алайкум. Не, яъне Питер ба тури намебиёд, Тоҷикистон. Ман ҳозир тақвими рӯзе нишон медиҳам. Ана 15 кас шудем. Нагастоску. Нигоҳ то весешам мусташб уже сиёниш. Ҳамиша деку. Гам нест, якта ҷонда мешинем. Салом. Тақвим бенур дидаям намешавад нависян. Поворотный экран насос бля. Не, нонбозор ба худо хоҳад мерим, съёмка мекунем, мебинем то. Мана календаро ҳа. Не, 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 ҳоле ҳаст, ҳоле бисёри. Буровар шудем, апа ада шудаги буд, буровар шудем. Мана апаҷон, дута. Мана апаҷон. Хайриҷон, ба тез рафта ту ҷиними пул ба мехари гуфта. Не, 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 инҷа ҳамаш ройгон. Не, медонам, ман шаб пагураз мехарем, гӯям ту ҷини наша рафта анҷо бепул гир. Ҳаминҷа бемалол. Раҳмата. Рӯзи медоштагиова ба ҳузур. Илоҳим барори кор, илоҳим вай муваффақият, инам ва ётон. Саломат бошед апаҷон. Раҳмати калон. Раҳматам битон. Ман дига овиам, гӯй дига касо ҳамсоёба биён ҳамҷа бемалол гирифтан гирам. Радио чанда гуфтам. Ҳама. Шидаги апаҷон. Апаҷон, саломат бошед. Хоб, саломат бошед апа. Чӣ хел дида насоски? Вай, качество шаҷасу, иҳон вай кунам. 720 ё 1080 бимонам. Бародаро ва хоҳаро нағз гӯш кунтон. Ва шумон дида натонистедтон качестви паст ба мондагӣ шумон. Барои ҳамин дида натонистедиён атак. Мана ман худам дисудиям, качестваш нормальный. Бародаро ва хоҳаро. Ва бошадага, просто ҳамотон Instagram ба агар ҳамотонанда имконият бошад, Instagram ба Санҷар Медиа занитон 94 охираш мебурад. Ҳамҷа ман ани рӯзаи партофтагӣ марҳамат бенитон. Ҳамаш ройгон тақсим карда мана ки мана хоншонангова гав занада монадагар наводо гӯйтон омда бепул гирифта бураванд. Фахриддин салом. Ани рӯза буромад календараш ҳама ҳама эълон кард шудиам ройгон тақсим карда шудааст. Мана хотунангов гӯйтон марҳамат омда гиранд. Салом салом раҳмат шумо ба Шоирахон саломат бошед хоҳари меҳрубон. Мана дӯстон поделиться кунитон то ки дигарро ҳам бохабар шавад. Салом Конибодом коро боми мана лайк умшудагӣ Рамазон кати. Мана Ҷасур 720 нормально нишон раҳмати калом дӯстон. Баъзе одамо компютер даромсиг бошанд 720 ба монитон качествоша зӯри зӯр нишон медиҳад. Фарзонахон ваалайкум салом. Ҳаматон ба навигарӣ ҳамин буд. Чута одамо кам ку имрӯз. 25 нафар чересчур кам. 25 нафар 6 дона лайк. Дӯстон лайка зер кунитон, поделиться кунитон то ки ҳама дигарро бохабар бошад. Азизахон саломат бошед. Мана хотунангои гӯйтон ки рӯза медошта бошанд марҳамат. Мағозаи мо дар шаҳри Кунибодом рӯ ба рӯи мағозаи Мерос. Салом чӣ хел? Салом раҳмат дӯстам мешавад сад шукри Худованд. Алишер қандата зан брат. Раҳмати калом Алишерҷон. Всем приветик, ҳамала салом. Раҳмат Шоирахон, шумо ҳам табрик. Омсудагӣ идо кутӣ. Ҳаво гарм, футболка кутӣ. Ҳаво гарм чересчур. Мана ки бохабар набошад, поделиться кунитон имо дигар Вайбер туда-сюда поделиться кунитон то ки одамо бохабар шавад. Курса ҳозир мефаҳмем чанд будагиша. Али курса фаҳмида биё. Раҳмат Азизахон, саломат бошед хоҳарам. Инҷа барф, инҷа афтоб, гармӣ. Ҳама касалиҳо нест инҷа анда. Гармиша. Кондиционер мондаштем. Фаҳимҷон, ака ҳазор раҳмат. Мана Конибодома гармиша кондиционер катишти, мана кондиционерҳо кор кирсоз. Ҳаво гарм, анча гарм, кондиционер катишти. Омад омади Рамазон ҳамеш табрик мекунам. Иншоаллоҳ Худо расонад ба ҳамин рӯзҳо. Худо хоҳад. Худо хоҳад Шоирахон, раҳмати калом, табрикот ба ҳазор раҳмат. Бобку, боб, кондиционер киштинда гармиша. Дигар рӯзо камтар гириб будам, маъзам набуд, ҳама чиз мепӯштам, спортивка, аммо ӯй мекард ки ҳаво гарм гуфта, хунук гуфта. Ҳаво действительно Конибодоманда гарм. Ҳавои гарм зӯр. Авле мебитон ҳам отон бемало як дам гирифтам гурӯитон де. Зӯр ку ёд кардем Тоҷикистона. Хай Тоҷикистон бо чем дига давлатҳо нигоҳ кардагинда зӯр. Чи? Тоз рафта курса фаҳмида биё, али чанд кас курс гузошт. Тоз курси тез фаҳм. Ту касал нашавед, брат, саломат бошед ҳама вақт, братҷон. Шоирахон, барои суханҳо раҳмати калон. Ҳамеша мо дар хизмати шумоён. Ассалому алайкум ҳамага. Да лайк. Наргизахон, ва алайкум ассалом. Раҳмати калон барои лайкҳо. Ман агар дӯстон касе ки намедонад, инстаграми мо Санҷар Медиа. Метавонед дароед аз ҳамун ҷо, яъне моҳи шарифи Рамазон рӯзае календараша бинитон. Худо шукр нашуд. Инҷа сентри кунем бодом бозор. Маърифат муҳалли худомои чӣ съёмка мекунед ми Санҷар? Салом, саломи шумо қабул аст. Худо хоҳад ҳамаш навбанав мешавад. Рӯзи 23-юма шабаш 24-ум медарод. Шаби 24-ум саҳар сар мешавад. Ютуб партои тахмини рӯзаро чӣ хел партома? Хай як ҳаракат карда мебинам. Иншоаллоҳ ҳаракат мекунам имрӯз. Так. Худо хоҳад ҳаракат мекунам. Ютуба партофтам ба. Короче, айдомо набура тангу. Где-то як минут вай кара ҳангу. Ютуба партофтан накони рӯзая. Тагаш бегам хе музика ни Рамазона монда ко партофтан нако ёд набурда. Худо хоҳад ҳамотон ба ани рӯзе биё мама течи. Ҳамотон ба ютуба мепартоем. Мана дӯсто, бародаро, хоҳаро, мана касе ки намедонад, падар, модар, дигар дигар одамо, марҳамат сентон гирам. Нозанин, Нозанин, гап нест. Номи магазин Санҷар Медиа. Ҳозир нишон медиҳам. Раҳмат. Мафтуна, ассалому. Курс чанд бошад? Ҳозир курса мефаҳмем, курс чанд будагиша. Ҳозир одам гусел карам, ҳатман курса мефаҳмам. Нозахон, Нозахон. Анаминҷа. Анаминҷа студияи мо. Гап нест. Рӯзе мемонем суратша ҳатман барои шумо мемонем. Салом ҳамава, Канибадам Таҷикистон, саломи шумо қабул аст. Курс чанд? 40. 140? Ани кӯча? Бародаро, хоҳаро, имрӯзина курс 140 сомон ани кӯча. Так. Ако шумо нағзми, саломатиҳо зӯрмӣ? Сад шукри Худованд, наз раҳмат. Фарзонахон, аз шумо пурсем, хоҳари меҳрубон. Так, Махна, ако шумо нағзми, саломатиҳо зӯрмӣ? Наз раҳмат, шукри Худованд. Махнахон, раҳмат. Пушти боғми инҷа? Бале, инҷа пушти боғ. Ну да, просто фотоша монед, гап нест. Худохоҳ, Шӯрахон, фотоша мемонем, ҳатман мепартоем барои ҳамаи шумо. Салом, чӣ хел шумо, бародар, курс чанд шуд? Салом, нағз, шукри Худованд. Хуршедҷон, курс 140 сомон ани кӯча шудагӣ. Нозахон, раҳмат, хоҳарам, саломат бошед. Продукта сал арзон шуд ме? Навор ба гирифтагӣ, партофтагӣ, марҳамат бедитон. Шоирахон, спасибо нависиянд, саломат бошед. Мусофир, мусофир. Салом, брат, як зарбет ба равид, илтимос. Гап нест, Худо хоҳад, ҳатман ба навор мегирем, ба шумоён ҳатман мепартоем. Акмалҷон, салом, брат. Салом, дӯстам. Бо фурӯм дасте курс? Бале, камтар фурӯмдаги курс. Раҳмат, як ҷаҳон ташаккур, бародар, саломат бошед. Хуршедҷон, шумоям саломат бошед, бародар. Картошкаи нархаш фурӯмад ме? Намедонам, рӯзи бозор съёмка карда будам, агар надидаги касоне ки бошад, марҳамат даромада бинитон. Фурӯмад, нафурӯмад точно намедонам. Салом, шумо бобми билетҳо дида шуд? Билет ҳозир ба намефурӯхтааст, бо телефон кардам. Майбиам намефурӯшем, гуфт, чунки карантин продлит шудагӣ то моҳи августа, барои ҳамин намефурӯхтааст, дӯстона. Як поинои саҳроҳои моба нишон дид, мо хурсанд мешудем. Ман вайфай кати бахшиш дига ҷое нишон дода наметавонам. Саломат бошед, бародар. Рустамҷон, шумоям саломат бошед. Курс чанд гуфти ошно? Ҳама мин ютубанго, инстаграмба даронанго, инстаграманда ани мобилники садуда мешавад. Ҳамаш даромада вашад, подписчик шавам инстаграмба, тош дута ҳай монда. Дӯстон, ҳамотонанда ба фикрам инстаграмотон будагист. Вақте ки ба инстаграм ворид мешаведтон, ба поиск Санҷар Медиа бо ҳарфони майда менависитон, подписатсия мекунитон, боз дар инстаграмам прямой эфир ҳатман сад метиҳем. Ани рӯзаям ҳаст. Зарина, салом, ако шумо назмӣ? Салом, назрама, сад шукри Худованд, хоҳари меҳрубон. Так. Кани марҳамат, дӯстон, кина боз савола шуда, марҳамат. Та ягон хабар ҳастми? Хабар ҳамин ки календари моҳи шарифи Рамазон бурондагӣ. Так. Бародари хуб, Конибодом чӣ навигарӣ? Навигарӣ ҳамин аст, ки календари рӯза баромадагӣ. Кӯчаҳо тинҷӣ? Бале, кӯчаҳо тинҷӣ ҳамаш. Салом, ман Саёҳат аз Санкт-Петербург. Ба ҳамаи конибодомиҳо саломамро расонед. Майлаш, аз номи Саёҳатхон ба тамоми конибодомиҳо саломи гарму ҷӯшон. Одамо бемалол гаштааст? Бале, одамо бемалол гаштааст. Салом, Москва бо ин карантин неме унҷава? Не, карантин нест. Ҳаво афтобӣ. Карантин нест. Ҳама зиққику, а? Бале, ҳаво гарм. Россияна карантин. Диск се само. Ҳозир ба. Салому алейкум, бародар. Бозори Тахтабозора як съёмка карда партои дарвозаҳо ки. Фаррухҷон, худо хоҳад, ҳатман мешавад. Дархостҳои мо хеле бисёр аст. Навбат ба навбат ҳатман, худо хоҳад, иншоаллоҳ, съёмка карда барои ҳамаи шумо мепартоем. Салам, салам, Таҷикистан. Амира Раҳимова. Ино номашона нав кариян, номашон Мафтунахон буд, номашона нав карияна. Саломи шумо қабул аст, Мафтунахон. Картошка арзон шудми? Картошка намедонам арзон шудми неме. А Инстаграм чӣ хел бенама? Инстаграмро медароед, поиск ба Санҷар Медиа бо ҳарфони англисӣ. Бо ҳамаш ҳарфони майда Санҷар Медиа. Дуюм сайтомо Санҷар Медиа 94. Ҳамаш пайваст. Ҳамаш қӯш. Сабрина наваш. Бехӣ чанд пул? Бехӣ 10 сомон ба 8 кило. Салом, курс чанд? Салом, курс 140 сомон. Салом ба шаҳри азизам. Ҳусейнҷон, салом. Масҷид маҳкам шудми ё кушодагиме? Масҷид маҳкам шудагӣ. Намедонам, ки чанд шудагӣ капуста. Марҳамат, видеош ҳай, нархи картошка, бехи, пиёз, дигару дигар ҳама чизҳои нархаш ҳай, даромада видеоша бинитон. Як шумо хизмат тиллояма нархаша нишон диҳед. Хай, худо хоҳад, ҳаракат мекунем. Доллар чанд? Доллар 1022. Салом, ако, инстаграманда ссылкаши монид осон мешавад. Ве? Через компьютер ҳам ту мон ссылкаша? Ани инстаграма? Майлаш, ани инстаграм, телеграма ҳозир равим агар мемонем. Равим, обязательно мемонем, ҳатман. Ҳозир мо студиямда, айни ҳол ҳатман равим, мемонем. Так, ҳар хел 7,5 сомон, 8 сомон, ҳар хел. Конибодоманда карантин нест. Ҳозир вайкун сообщение ам ту даромада нависту. Ҳозир менависем. Аз дуюм сайтомо Санҷар Медиа Про менависем. Тайёр шудагӣ. Поина бе. Тайёр шудагӣ ба. Салом ба Конибодом. Саломи шумо қабул аст, Аминахон. Саломат бошед. Билет сар шудми? Не, билет сар шудагиш. Не, диск чанд пул? Диск 3 сомо айни ҳол. Ва ҳамаш не, ку ҳамаш ме? Сета. Не. Олимҷон Раҷабов Ҷасурбой лаба. Уже дискаунт нест мешад апа. Ҳоло дискаунт нест мекунем. Дискатон 80 сомон бо буромдан уже невыгодный, як ним баробар фест. Як пашкаш. Средний телефонҳои мобилитона чанд пул як нарх меафтед? Ҳозир айни ҳол телефон нест. Ҳозирашба сеиҳо асадка буданда ҳама овардаги омода паслини вай ҳафта овардаги омода. Олимбой ба салом соз. Дискаунт нест мешавад? Не, оли усуи телефон акун биё. Ани рӯза. Аҳа, бепул апа. Саломат бошед, инҷа эълон шуд, якта нимта рӯзадорҳо гӯйтон бепул анҷом дастрас кунанд. Майли, саломат бошед, бобитон. Так, диск чӯ нест мешавад ки диско. Одамо қизиқам, рӯза сар нашуда хайрия сар шудаст ку. Диско қимат шудагӣ барои ҳамин нест мекунем. Дачи телефон, дигару дигар флешка, туда-сюда, ҳамаха чизо мешавад пол нести. Барои ҳамин дискҳоя нест мекунем. Чо кунем дигар? Ҳама гапи худаш ки авора ку. Хайре дами прямой эфир айкан як як дигари отом ки гам мезанем то. Ҳаво чӣ хел? Ҳаво зӯри зӯр, гармӣ. Кондиционер киштем. Ҳавоя аз гармиша мана кондиционерҳо кор кардисост. Ҳаво чересчур гарм. Ғӯраҳо қариб зандолӯш соз. Санҷарбек нағзми ту нависад Олим. Саломат бош Олимҷон, қалай? Москва тинҷиме? Модарҷони меҳрубонам, салом алейкум бародаро, ва алейкум салом. Саволи ман ба чо ҷавоб надосудед? Кадом саволтон ба? Салом алейкум брат, ва алейкум салом. Роҳҳо кай кушода мешавад мебуравима? Точно намедонам кай кушода мешавад ко. Каналам ба обуна шавитон, гап нест, обуна мешем. Мебахшед, ман ҷавоби саволама гуфтидми неми ман гуфта шудагӣ шумо савдоки авораде. Чӣ хел нишон тиям бо лучи нишон тиям. Дилбазад Москва. Санҷарбек назми ту чихел диск фисон. Раҳо кушода шояд мефисонӣ майлаш. Е дилбазад кунӣ телефон кара. Нархи телефона пурсидагӣ будам. Чанд телефон кунам? Теле безув карамонид гап нест, ҳозир безув карамонем ҳатман. Ана барои шумо безувук шуд. Расо смс меомдаст шумоям. Ҳа, бале, ми вақте ки прямой эфир мешавад, смсҳо бисёр мешавад. Ми номер ба телефон кунед бо 588 78. Аҳа. Олимҷон Раҷабов куштамон телата. Гап нест, бародари меҳрубон, ҳатман кушта мемонем. Сабрина, ягон ту нағз гап занем, худомӯй дорем. Ман дӯконамда. Ҷош но? Якта такси қабл ман 500 пулатин метиҳам. Бимона стоянка мошина набурорам. Ман такси харида биём, ман пулашро метиҳам. Доллар курс чанд имрӯза сомон ба курс 100 долларому 1022 сомона. Озман естественно Инстаграма. Олимҷон Раҷабов инҷа радио диёр ме? Инҷа радио нест аз ку дӯстам. Ӯзбекистондан салом. Файзиддин салом. Рухшеҷон бо ин гап засудид. Олим, олим. Лайка қапид, каллаки задам, гап нест, лайка қапидам бародар, раҳмати калон. Каллаҳотон дард накунад барои каллаки задагитон. Салом мардуми Кунибодом, салом Манзурахона. Курси тоҷик чанд? Курси тоҷик 148 сомона. Санҷара гӯ манба билет харад, омда мана намегирад. Гап нест, мугӯм билет мехарад ҳатман, мефиристонад билет харида мебитон. Ман бародари мо нависак, инстаграми мо Санҷар Медиа 94 аст якташ. Дуюмаш ҳам ту Санҷар Медиа худаш бо ҳарфони майда. Санҷар Про, приветик. Санҷар Медиа Про. Акавай ту нависадиам приветик гуфтадиам. Шоирахон. Салом гуфта истодаам бародари мо Конибодом навигарӣ ҳаймем. Бале, дар Конибодом навигарӣ ҳаст. Моҳи шарифи Рамазон тӯя атмини чидаги? Тӯя атмини чидаги не ҳамаи закони бураса. Давай беросон. Моҳи шарифи Рамазон календараш бурондаги Конибодом ба ҳозир ба навигарӣ ҳамин. Мана ки касоне ки бехабар ҳастанд, календари рӯза бурумдагӣ. Касоне ки намедонанд, бохабар кунед. Дӯстон, ба ҳамаи шумо ҳазор раҳмати калон. Соҳиби паспорт ёфт шуд. Паспорташонро додем. Ба ҳаматон ташаккури зиёд. Шӯхӣ кардам, шӯхӣ. Санҷарҷон, портретҳои чанд пул ба кардидитон? Портрет ҳозир ба ҳар хел соз 300 сомон, 350 сомон. Муслимахон, салом. Якта духтарчам мондаги мо Россиямда. Хорошо, фаҳмо. Санҷар ако, ҳамон тӯй Агафая партоед, илтимос. Не, пафт намешавад. Бахшиш, Шоирахон партофта намешудааст. Бародарам ҳам хеле гуфта истодаам. Вай, домод занг занад, су мепартам. Мо тӯй Вақте ки домод занг занад, иҷозат диҳад, баъд мепартоем. Вақте ки домод занг намезанад, мо партофта наметавонем. Чӣ хел шумо саломатиҳо нағз монда нашуда гаштед мекоро ки? Муслимахон, шукри Худованда нағз гаштем амҷа. Аз шумо пурсам, шумо чӣ хела? Ако иқа нашида кӯчаҳоя нишон тед, гап нест. Умидахон, ҳатман нишон метем барои ҳамаи шумо. Так, салом, додар, як хизмат кун, авиакасса ра билет Душанбе Москва чанд сум? Бародар, айни ҳол авиакасса кор накарда истодааст, дӯстам. Рома, укоҷон, зиқ шудем. Бародаро, хоҳаро, зиқ нашавитон. Инҷа ҳама гапи худаш ки авора ко. Ҳамотуна моҳи шарифи Рамазони омсолекати дӯстон табрик. Мегӯям ки кай рок шуда мешавад, ягон хабар доред? Не, дӯстам, ягон хабар нест. Агар вақте ки хабар мешавад, ҳатман прямой эфир карда барои мусофиро ғарибо ҳатман хабар медиҳам. Конибодом кризис ми уко? Не, Конибодом кризис нест. Раҳмат, шумоям табрик. Гап нест, майлаш. Карантин ба шишта хона ба зиқ шудим, ягон навигарӣ нестми, Ҷасурбек? Айни ҳол ягон навигарӣ дар Тоҷикистон нест. Санҷарҷон ба саломи оташин, омади корота натияда. Максим, ҳазор раҳмати калон, ҳатман салом мегӯям. Фақат дуо кунед то ҳамин вабо наравад. Саломат бошед. Худо хоҳад ҳамаш иншоалло нағз мешавад. Ай зиқира касал шудем, ҳама як бро кӯча. Биё, биё. Бародар, айни ҳол авиакассаҳо ягонташ кор намекунад, бародари меҳрубона. Не, кӯчи иҷара кай съёмка мекунед? Худо хоҳад ҳатман очират ки мепартоем, а Фирӯзбой зега? Биё як гап мезанем? Биё ҳамотон ба салом алейкум гӯ. Ҳамотон ба салом алейкум. Рӯзаҳои омсудагикити, рамазонҳои омсудагикити табрик. Ҳозир менависанд. Зук гулид. Зе навигариҳо. Бизнес ҳамон ҳамон бурафтасми миллион миллион кор кард дид мен. Шеф. Миллион га? Ва Ферраритон перепарковка кардам мондам. Навото. Калиташ кани? Калиташ неску Феррари кнопка ваючит. Эй бля. Так, Муслимбахон нависанд саломат бошед. Гап нест, Фирӯзбо. Нақс кара парковка карамон, гаи номери накана. Давай. Ҳама гапи худашки авора ку. Хай, асоқ, ҳама кити хайру манзур кунем ме, чӣ мешавад? Шумо розӣ ме? Ҳама гап гапи худашкити авора. Ин навигарӣ буд гуфта гузаштам. Хай, бо як бори дига мугӯм. Касе ки календари рӯзаи намедонад, марҳамат хоншангёва гуфта бохабар кунитон, ройгон тақсим карда шуда истодааст. Марҳамат омда гирам. Салом Конибодом ба саломи шумо қабул аст. Нет, фурӯш ба телефонҳо ҳастми не, ҳозир ба нест. Салому алейкум ҳама ва алейкум салом. Ин не гап занед охир. Муслимахон зе гап занем. Не Ҷасурбек. Вале рӯза медорем ҳатман, худаш як сол ба як бор рӯза медорем, наход рӯза надорем. Кӯча буроед, гап нест. Ҷасур ҷавоб тия, Фахриддин зава ҷавоб тиям. Майла шафаҷон. Ман мехел расм телефон ба расмаша гирифтааст. Ман худаша гирам он гуфтам. Ман ба ё ҳам ту додам. Ман апаҷон бемало мен дутта. Мен гуфташа бо якти хоҳарам ки адму хезима ку. Бемало апаҷон. Ҳама яксонани. Хай ко ҳама ҳар хел ко апаҷон. Хай ҳамина кара мондитон ҳаминам савоб. Ҳа. Вай расо дуҳои мегирифтон. Гап нест апаҷон, мана бо даркор шад ҳатман бе. Агар ягон кас навода чашад мегӯям. Гап нест. Бозоранда кор мекунам. Шудагӣ апаҷон? Майда раҳмат. Хуб апаҷон, саломат бошед, бо бе. Так. Ки табаш форад рӯза мегирад ҳатман. Навигаре гӯед, навигари нест ҳозир ба. Кӯча гарм будам ба хушамам номсоз будам дам ба кӯча ба. Ҳаво гарм, кондиционер киштем. Шоирахон, бале, ҳаво гарм аст. Барои ҳамин кондиционер киштем. Америка. Миша раҳмат. Раҳмат ака. Бозорам ака. Кай бе? Майлаш ака. Вай каранги рафта мукунем ака. Хонаш акҷа то куҷое? Авай кунед ака. 72 аз шудагӣ майл ака. Гап нест ака. Майла телефон ки ман ҳозир прямой эфиранда садостиям ака. Прямой эфир садоги ман онда номертона занг кардам. Ютубанда прямой эфир садоги. Амма телефонтона занг кардам, инҷанда 44 кас дисосия мана. Баъдаром агар шах мешавам. Аҳа. Гап нест, вай мекунем ака, хизмат мекунем. Шудагӣ агар ман ҳозир так соат 2 бошад, агар примерно чанаво ман он прямой эфира мекушам, ман шумо телефон мекунам де. То сея, а? Шудагӣ ака. Шудагӣ ака гап нест, соат 2:12 шудагӣ ман ба вақта немша прямой эфира мекушам. Шудагӣ ака гап нест. Майла, хуб ака. Так, салом Манзура хон. Дар бурӯи офтоб мезанад. Майлаш акун радди шумо офтоб занад ҳеҷ гап нест. Так, дар бурӯи Ҷасур офтоб мезанад, радди шумо ҳеҷ гап нест. Мусофиро мо инҷа гармӣ ва зор Питер офтоби все равно хунук имрӯз Москва барф Конибодом гарм нашавад. Саломат бошед. Аминахон, шумоям саломат бошед. Молодец, Талия раҳмати калона. Шаҳноза, салом ҳама ва саломи шумо қабул аст. Ман бекор рафтим. Хоба занитон, дама гиритон. Саломатӣ дар ҷои аввал меистад. Бале, саломатӣ дар ҷои аввал меистад. Бале, курсро гуфта гузаштем. Курс 140 сомон. Дамгири дил ба зат. Хакун ҳаётами. Касоне ки намедонад, курс 140 сомон аст. 1000 рубл 140 сомон аст. 100 доллар 1022 сомон. Мана айни ҳол кондиционери мо кор кардааст. Ҳаво дар Конибодом анча гарм аст. Так, чанд градус? Банка намедонам, курсаш чанд градуса точно намедонам. Хай ҳозир мефаҳмем чанд градус гарм диша. Дарса мактаб башком мехонад, махнахон. Кандата зан брат, карантин намекунӣ бодом? Не, карантин не, дар Конибодом карантин гуфтагӣ чиз нест. Гап нест, ҳатман мефисанем. Ҷасур, батарея ёфт мешавад? Бале, батарея ёфт мешавад. Чӣ хеле батарея дар кор? Хабарҳои хуш додид, раҳмат. Рома, саломат бошед, дӯстам. Муродҷон, салому алейкум. Ваалейкум салом, дӯстам. Бародаро ва хоҳарои меҳрубон, 10 дақиқа вақт дорам, баъд камтар кор дорам. Барои ҳамин 10 минут қатитон суҳбат мекунам, баъди 10 минут прямой эфира мекушам. Так, ҳамун дар бораи мошини Хундай Солярис маълумот гирифта мешавад ми такси, брат? Мешавад, брат, намшудаи кор нест. Тӯи админӣ шудааст ме? Ҳамахе гап точно намедонам, админӣ шудагӣ точно намедонам. Чизе навигарӣ дертар даромдам. Навигарӣ ҳамин ки моҳи шарифи Рамазон, календари рӯза баромадагӣ. Касоне ки намедонанд, мана бо як бори дига гуфта мегузарам. Марҳамат, хешу табор, ҳамсояҳо метавонанд аз студия бепул ройгон дастрас кунанд. Телефонҳоям ҳайми магазинанда. Худо хоҳад, телефонҳои анакнун ташкил мекунем. Муроҷон, раҳмат, саломат бошед. Мухтор, кайба, брат? Насиб, худо хоҳад, иншоалло пагоҳ. Ҳозир айни ҳол нест вай одам, бурафтам. Биё админӣ шавад, намеринде имсол. Хайр, худо медонад акун, брат. Пага рафта мегирам. Гап нест, марҳамат, омда гиритон. Ба аҳли оилатон саломатӣ, хайра. Раҳмати калом медахом. Фахриддин, Мафтуна кадом метронда шумо? Мафтуна метрои буви Тайсонанда. Бародаро, 8 минут вақтотон ҳаст. Марҳамат, саволотон бошад. Тезтар китон, 8 минут вақтотон ҳаст, халос. Так, ин магазини шумо пеши боғандами, агар хато накунам. Бале, пеши боғандару барои мағозаи мерос. Курс чанд шуд? Курс 140 сомон. Шумо аз куҷо медонед кадом метронда будагиша? Ман ҳамаша медонам ку. Ношад пага нест, брат, пага. Ҳамид, раҳмати калон, саломат бошед, бародари меҳрубон. Админ рост гуфтед. Бале, мо рост мегӯем. Чӯ баъзе комментҳоя нахонсудид? Кадомайтон ҳозир мебинем, ҳатман ҷавоб медиҳем. Так, так. Ман ҷавоб додам ку чӣ хел батарейка лозим аст, гуфта бародар ҷавоб додам. Сӯроби Маҳмуд. Мафтуна, ино шумоя гуфтагишон не, Амирая гуфтам. Салом, Гулҷаҳон. 6 минут вақто мо ҳаст, бародаро ва хоҳаро. Марҳамат, кинда саволаш бошад, то ман ҷавоб диҳам. Баъди 6 минут прямой эфир адо мешавад. Салом аз шаҳри Санкт-Петербург ба Конибодом. Границаҳо ҷимме ҳоле. Саломи шумо қабул аст. Границаҳо ҳоли ҷима. Не, нест. Суҳроби Маҳмуд нест. Кай ба бо прямой эфир мешавад? Худо хоҳад, иншоаллоҳ, пагоҳ бо прямой эфир ҳатман барои шумо мешавад. Курс 140 сомон. Салом алейкум, Мавзунахон, алейкум салом. То пагоҳ хайр, саломат бошед. Ҷасурбек, барори кор шумо. Муслимахон, ҳазор раҳмати калом ба шумо ҳам барори кор. Агар одами коргар бошед, барори кор ба шумо ҳам. Так, салом ба Конибодом аз Москва. Фирӯза, саломи шумо қабул аст. Раҳмат, ду рӯз боз мепурсам. Саломат бошед, дӯстам. Ҳатман мана ҷавоб медиҳем, ҳам смсотонба ҷавоб медиҳем. Нозия, ассалому алейкум. Ассалом. Раҳмат, мо хона ба карантин шудем, кор нест, бекор. Омади дамгирӣ, Муслимахон. Гулҷаҳон, хайра. Хайр, хоҳарам. Худо хоҳад, иншоаллоҳ, бо пагоҳ прямой эфир барои ҳамаи шумо мешавад. Ҳаракат мекунем, номбозора прямой эфир сартем барои шумо. Спасибо. Муслимахон, саломат бошед, хоҳари меҳрубон. Ин ӯяма прямой эфири мо знакомство эҳсос мечихела. Соати чанд ба? Худо хоҳад, 12 Москва, Тоҷикистон ба 2 мешавад. Пага 12 Москва, 2 Тоҷикистон. Музаффар, ассалому алейкум. Ман чӣ хел? Ва алейкум ассалом. Дальше гапатона нафаҳмидам. Ҳамин хел ба фикрам. Ассалому алейкум, додари азиз. Ва алейкум ассалом. Адибахон, ва алейкум ассалом. Бекория шинос мешидем, майлаш, марҳамат, бемалол шинос шавитон. 2 минут вақтомо монд, тезтар. Майла, ошиқҳо мӯлтар шудан гирад, тӯё бисёртар шудан мегирад. Конибодом чӣ гап? Тинҷими бемориҳо нарафтими? Тинҷими ҳама? Адибахон, тинҷи Худованд, сад шукри Худованди меҳрубон. Конибодом тинҷу амонӣ. Конибодом чересчур гарм. Кондиционер киштем. Ҳавоҳо гарм. Касалиҳо нест вообще. Ҷои шинос шавем не. Ассалому алайкум. Медучилиш баравитон шинос шудам. Шӯхӣ буд, мебахшед. Докунам таго. Вай, ҳамҷа. Аҳа. Кабрале даком, зе даком. Анварако занг телефон кард чизам? А, гап занкам карги ман. А гап занон карги ҷасур мугӯяд, ҳозир рафтанаш даком, чӣ кунаш даком? А илоҳо тинҷӣ шавад. А ҳозир рост родон баравдан? Не, Анварако ҳозир рафта мегирифтем. Аҳа. А шудаги шудаги шумо хонанда мекунед? Сари кӯча буромдан гирам? Ҳозир ме? Амана ман ҳозир хайру манзур мекунам. 5 минут бо буромдан гиред. Таго ҳозир рафту саду ком. Майли таго хайр. 100% майли. Короче, ҳамотонро бародаро ва хоҳарои меҳрубон хайр. Худо хоҳад мана иншоалло пага бо прямой эфир сар метим. Як соат шуд. Худо хоҳад бо иншоалло прямой эфир мешавад пагоҳ. Ҳатман ба ютуб календари рӯзаро мепартоем барои шумо. Ҳамотон одамои коргаро ва омади кор. Ҳамотон дар паноҳи Худованди меҳрубон бошитон. Хайр то дидани дидор, бародаро ва хоҳарои меҳрубон.